тамошобинони азиз, чихеле ки дар эфир гуфтум, пагаҳ мо вай дорем, сафар ба Кӯлоб дорем. Иҷа мо хони акам омадем, тухмҷӯшондиан оливаёра фасон мекунанд, курпача гирифтиян. Хулоса тайёрии тӯй камакакам боша барои шумо видео кардам ки тамошо кунед. Ман беҳад нағз мебинам курпачаҳои нав, туфлиҳои арӯс, тайёрӣ барои сабад тайёркунӣ, ҳама чизои фаберлик, чӣ хеле хушрӯ куртаҳои арӯс, ҳамаша камак барои шумо видео кардам. Иншоалло бо видеотон мекунам кулчаҳои калони рӯғанӣ, дедонӣ бамаззаам қабӯи бамазза кард. бӯи дедон беҳад калони хушрӯ аҷоиб бод. Худованд ҳамаи фарзандои моram ҳамин рӯзо бирасонад. Хеле омода шуда прокат меоранд, фасон мекунанд. Баъд аёҷа омадем хонаи апаи дигарим тамошобино. Апам оши брида када беҳад бамазза мекунад. Намехе бамазза бовар кунед, аҷоиб бод.